Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯз ман камтар бекор будам, хостам ки питса кунам домашний. Ба мо дрӯж, сир, томатный кетчуп, майонез, шир, сметана, бандуэл. Барои болош шумо мехоҳед чизе ки худатон ба мақбул бошад украшать кунед. Тухмам низ дар кор мешавад, намак ва шакар. Якумаш ба мо дӯстони азиз чи шира гарм мекунем, ягон 2 стакан шира гарм мекунем, 1 қошуқча шакар, намак ва дрож меандозем, баъд мемонем 5-7 дақиқа. Салом дӯстон, ман шарики ширкати кореягии Atomi мебошам. Atomi ширкате мебошад ки зиёда дар 22 давлати пешрафтаи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. Ширкат дорои сертификати ҳалол ва GMP, яъне сертификати стандарти байналмилалӣ дошта мебошад. Яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. Дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. Бальзам бар зидди ожангҳо ва доғҳои рӯй, крем SPF барои муҳофизат аз нурҳои офтоб, шампун барои қатъ кардани резиши мӯй ва онҳоро мустаҳкам ва ҷилодор кардан, спирулин ва пуерчай барои зиёд ва кам кардани вазн, салатои кушон, BB крем, SPF пудра, хамираи дандоншӯӣ ва ғайраҳо. шумо низ дӯстони азиз метавонед дар ширкат шурӯъ ба кор кунед ва ҳамзамон аз маҳсулоти сифати аввалин дараҷа истифода баред. барои маълумоти бештар ва Анам хел дӯстони азиз мемонем 5-7 дақиқа меистад, хушрӯ камтарак баланд мешавад. Баъд бо исун ман соус карсода будам, қатъи гӯшти мурғ дам мепартомам. Хел гӯшти мурғ беҳад мулоими хушрӯ мешавад. ҳамаи маҳсулотро охирашба меандозам, баъд паст карда мемонам, нағз как мулоимак мешавад. Баъд дӯстони азиз, баъде ки ширамон хушрӯ истод, баъд тухм, 2 қошуқ сметана, 1 қошуқчаи дигар намак андохта хушрӯро хел хамирчая мегирем. баъд аз они ман 4 шудам хел, боз 1 соати дигар ба мемонем. баъд 1 соат гирифта тунук карда, баъд болошбам хел украшать мекунему, духовка ба мемонем 180 градус 20 дақиқа меистад. Пеш аз 5 минут пухтанаш сираша фақат мемонам, боз 5 минут мемонам, баъд тамом мепазад. инҷа ба хӯрок тайёр шуд. Питса ҳам тайёр шуд дӯстони азиз, ҳозир камтар гарм аст. Питсаҳоя ман майдача кардам, 4 буд хамирҷам. Баъд мебураму барои бегонӣ анами авқоти соус кардам, қатъи питса. Инҷа чӣ хел мебинед дӯстони азиз, ман буридам ҳамаша. Баъди хунук шуданаш бурем, буриданаш осон мешавад духтаро. Гарм бурем, бурида наметунем. Ва баъд ман торти медовӣ заказ карда будам, беҳад бамаза буд аст, домашний дӯстон. Ва хамирашам, кремашам ҳамин как нада пухтагӣ беҳад нағз буд. Барои завтрак шириния беҳад нағз мебинам духтаро. майдаки ман хел то ҳозира фақат ширинӣ бисёртар мехӯрам. Инҷа бошад распаковка чек кардем. баъд барои духтарам ман аз Wildberries памперс ранги трусики, памперс трусики моми заказ кардам. беҳад таъриф кардан. ман ба як хоҳарчам гуфтагӣ будам дар Россия зиндагӣ мекунад. ҳава кас беҳад таъриф кардан, заказ кардем, овардан дӯстон. 88 донаша гирифтам. лекин аз Wildberries аз Россия то Тоҷикистон омаданаш камтар қимат мешудааст. камтар неё, хай нормально хушрӯ қимат шудагӣ. 88 донаша 488 сомон ба гирифтем, плюс доставка қатъи. ҳозир ман истифода мебарам, мебинам дӯстон, баъд шумо ба ҷавобаша мегӯм. моям бисёр подгузникоям, чизоя памперсоя истифода бурдем. якта ҳамин ҳаггис мо ба нақстар буд, қа бисёр вай намекард. духтарчаем ба ҳамин ҳаггис мақбул буду, лекин мо ҳар 2 соат ман ҳавай иваз карда кунчаша мешуштам.
мехоҳам ки ҳамин памперсҳо ягонташ кунаша хунук накунад да ҳамин гармакакистаат ҳамин кунҷаш. баъд ҳаминам ман ба рекомендоватсия кардам духтаро насиб ман истифода барам бинам кани чӣ хел аз 6 то 10 кило шадид гирифтам размери м. баъд мегум отсиф мемонам мегум кани чӣ хелай нағз ё ин ки не.